ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сауду ТВ, мардуми сарбаланди тоҷик, ҳама каса хубен? Ирӯз 8 октябри соли 2024. Шумо дар канали Сауду ТВ ҳастем. Мисли ҳар вақта дар хизмат шумо ба 14 дона хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ. дӯстон, чизе ки дорем муроҷиат кинед: замин, мошин, хона, квартира. Дар WhatsApp муроҷиат кинед, навори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастай. Як када аз Душанбе хона дар кор то 170,000 сомона. Аз Ваҳдат хона ва квартира ҳастай. Аз Душанбе хона ва квартира ҳастай. Аз Восе хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ ҳастай. Аз Кулуб хонаи фурӯшӣ ҳастай. хоб аз Ҳисор ҳастай. Аз Ёвон ҳастай. аз Хуҷанд квартираи фурӯшӣ ҳастай. хулас беҳад хонаҳо арзон. зури баъд то охир тамошо кунед, маъқултон мешавад. Аз ноҳияи Вахшам хонаи фурӯшӣ дорем. ана аку дӯстон, лайкора бизаненда дар канали мо подписатсия кунен. агар ба шарте ки хонахар бошин, ягон хона мебинед канали мо. эълона тамошо кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега манда хона дар кораи ай территорияи Душанбе бошам, мега пули нақд дорам 170,000 сомон. ҳамин хеле пачкаш қати дар хона истодаги, мега кадомитон дорен, ина зангам бизанен, мерам хоната мебинем, мехарам. бачако, аз территорияи Душанбе каси хона дорад, ӯ 1 соти хай, 2 соти хай, ӯ квартира хай, ӯ замини ай, ҳамин якада занг бизанен, мегира хонатона. ҳамин хеле эълонтон дар кор бошад, дар WhatsApp нависем, бигем ки эълон дар кор ай, эълон мекунем дӯстон. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки дар ноҳияи Вахш, ҷамоати биологӣ, деҳаи Тайбет, мега 4 хона 8 соти масоат. нархша бо маслиҳат гуфтан. мақсад касе ки занг мезана, маслиҳат мекунем, мефурӯшемша. ина када аз уми канали мо Сауду ТВ занг занед. WhatsAppшон ахираш 545 4 хона ва калидорш. ду дар хонаи 5 метра ва калидоршам. ду тайгаш 4/3 кухни баня аловхона дора. деворо ба хишти лоӣ бардоштагӣ. свет дора, обам дора ба насос. мактаб ҳаст, беморхона ҳам дорем, меган соҳиби ҳамин хона. нарх бо маслиҳат занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки роӣ кардан дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Лаҳур, деҳаи Тайланда қарор дорад. 6 соти масоат, 3 хонача, як ҳамом, 85,000 сомонӣ. тамошо кунем бачаҳо, нарха 85,000 сомда. ана ҳамира метавонем бихарен. 6 соти масоат дора. ин ҳамин састяни кардагиай бо арзон мешава, арзон. рақамҳои 3422 WhatsApp шуна занг занед. мактаб ҳаст, об ҳозирашта нестай, ба наздики мия, мега бо арзон мешава. касе мехара, занг зана. лайкора монем бачаҳо, подписатсияра фаромӯш накунен. ҳамин чӣ қадари лайк бисёр шава, чанд қа канали Сауду ТВ да подписчик бисёр боша, агар бо Сауду ТВ ранги ҳамин хеле хонаҳое ки имрӯз мондагиём, ҳамин хеле хонаҳо бисёртар навор мекунем дӯстон. фақат поддержка, комментарияи фасон кунен, чандум лайка заден, нависен дар комментария. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулуб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат, занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хеле устуҳо дорен, акаи Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали ютуби Сауду ТВ.
худо хоҳад кортро рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. Занг занед дӯстон. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи Нуробод 6 сутих 3 комната инами хона инами састеянӣ нархиш 250,000 сомонӣ бо арзон мешавад. рақамҳои 3055 дастӣ телефоношон ё ки 63 64 шон ватсапай оиди хона маслиҳат мекунем бачакои азиз. посёлкаи шаҳри савз мега пул дар кораи савдош мекунем. масъалаи об свет проблема намешава. мактаб ҳастай, мағоза ҳамчунин ҳастай. маҷбур шидем буфурӯшемаш. 250,000 сум бо арзонаш мекунем. касе ки мехара марамат суммон дар корай алиш намешавад. толка суми нақд пули зинда дар корай мега ки мо проблемаро ҳал бикунем. харидори аниқ занг занен бо муомила ҳам мешава. арзон мекунем. аз номи канали мо занг занем бачаҳо скидкатон мекунам. мегзарем ба чорумин замини фурӯшӣ дӯстон. бисёри бачаҳо участка хоҳиш кардан. ина марамат нигоҳ кунед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи восе деҳаи ибрат 3,15 сотих замин масоҳат нархиш 75,000 сомонӣ. муомила дора бо муомила. рақамҳои дастӣ 1501 ватсап 5510 занг занед. барои чор дар хона мега фундамент рехтагӣ ҳастай. об дорад, шланго қатӣ, свет дора, об дора. ин масъала камбуд нест. ҷои обӣ ҷибора бинем при обай дӯстон. хоб фундамент мега барои чор дар хонаро рехтем, тайёр кардем. сум дар кор шид 75,000 савдош мекунем. худотон бо дӯстон занг бизанен, чахчах карда бигӯен лави радай. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ коттеҷа бинем бачаҳо. ин хонаро бинен дам бигирен, шумо тамошо кунен. ноҳияи Рӯдакӣ шаҳраки Сомониён кӯчаи Айнӣ сентри райони ноҳияи Рӯдакида. нархиш гӯш кунен 900,000 сомонӣ. 900,000 таи 1 миллион ай бачаҳо. неки хона просто бо тамоми санъат. маълумотош ҳозир мегум, гӯш кунем бо диққат. мега 5 дар хона 10 сотих масоҳат 120 метри квадратӣ. +1 936 ватсапшон занг занен. то бозори Ганҷ мега 300 метр. то паспортни стол 150 метр. об свет дора. хона бо ҳамаи чизаш фурӯхта мешавад. соли 2003 хонаро сохтагӣ ба лои блок. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим боша, агар дар ватсапи Акайдале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта роӣ мекунед. коршон қонунӣ. ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акайдалер дар хизмати шумо 24 соат. ина аз номи канали мо Савдо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ бачакбо. ина марамат аз номи канали мо Савдо ТВ ба Акайдале муроҷиат кунед дӯстони азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ астае ки секомнатага ноҳияи Варзоб деҳаи Чорбоғ. Чорбоғи болоҳай поёнай нагуфтан 165,000 сомонӣ мега ки бо арзонаш мекунад. рақамҳои 3300 дастӣ кор мекунад. хона дар ноҳияи Варзоб ҷамоатай и деҳаай амхели карочи Чорбоғ. сирош нафурӯхта мешавад. хона гири аниқ бошӣ занг биза бира бин. айваданасос то хонара 16 километр раҳ мега. амиқа масофа разница дорад.
ай хона ами састаяни кардагӣ бо арзонаш мекунад 165000 бо арзон мешавад. занг занен дӯстон, маъқул боша бигирен шаyd. Ҷойи соз, ҷойи обдор хуб, погодаи фасон зур мега. Хулас ҳама мардум зиндагӣ кардастанд. занг зарехтон. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ секомната масоҳати сесотиха, ҷамоати Нуъмонрозиқ, шаҳри Ваҳдат. нархи хона 150000 сум. арзонаш мекунанд. рақамҳои 4977 ватсапш. инами намуд кардем, хонаро бардоштанд. деҳаи нав, ҳама зиндагӣ дора. сесотих, се дар хона дар болои молбозорай мегам. хона ҷойи 18 ҷамоати Нуъмонрозиқ, шаҳри Ваҳдат. фақат ҳамон нафароне ки харидори аниқ ҳастен, ҳамон одамо зангам бизанен, мо кам беш бо муомила мекунем. алиш мешава нагуфтанд арзон хай савдо дора. хел кредит гуфтани гап умуман неста. хеле масъала қатъи занг мо назанем. фақат пули нақд 150000 сомонӣ бо арзонаш мекунанд дӯстон. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ кирпичи пухта қатъи хонаро бардоштиянд. инами састаяни се комната хона кардагишанд. масоҳаташ 8 сотих. и тараф хай ошхона, баня, кухни ино ҳастай. шаҳри Ҳисор 140000 сомонӣ. ба 140000 инами хонаро метавонед бихарен. дӯстон, ами нафарое ки хонаҳошон реклама мекунанд, просто беҳудаву баҳуда зангшон назанед. хоҳишаи ҳаматон. ами маълумотҳои хонаҳоро мо худмон мегем тона. бо диққат гӯш кунен. то ҳадди имкон мо аму адресҳоро ҳаракат мекунем, пурра карда бигем. аму адресҳое ки роӣ мекунанд, пурра роӣ кунанд, аммо шумо мегем тона. хел просто ради интереси зангшон назанед. бисёриҳо муроҷиат мекунанд, беҳуда нороҳат мекунанд. нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 5 комната 35 сотих масоҳат. ин масоҳата бинем бачаҳо, 35 сотих. и тарафш кӯҳнима дӯстони азиз. шаҳри Кӯлоб 55000 сумай 35 сотих масоҳат доштааст. мақсад ба як дона сурат мақсад қабулшон кардем. об мега свет 24 соат астай. як бочкаи обгирӣ сетонага, падарка. касе ки мақсад хонаро мехарад, срочно савдо мешавад. срочно ба сумон дар курай. ягон мошина боша алиша мекунем меган. даҳумин хонаи фурӯшӣ бачаҳои азиз. хонаи фурӯшӣ се комната масоҳати 7 сотих. ноҳияи Муъминобод ҳастай бачаҳое ки аз Муъминобод моро тамошо мекунанд. ҳамин хона дар Муъминобод қарор дорад. 166000 сомонӣ. подвалш тарафай. хоб таи хона подвал кардагӣ. иборат аз 3 ҳуҷра, 1 веранд, 2 калидор, 2 подвал ва баня дорад. 7 сотих замин масоҳат кардагӣ. қисми квартираҳои 12. квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира. ҳамон нафарое ки кам мегӯян квартира навор ку, ҳар як навор дар бачаҳо 3 4 5 квартира ҳам мемонем ки шитоби унҳо ҳам ба медан ки Саудотв квартира навор мекунанд. яккомнатни квартира 5 этаж 44 квадратни метр дар 8 микрорайони шаҳри Ҳисорда қарор дорад. 167000 сомонӣ. рақамҳои 3 тана 4 тана 55 занг занед. хонаи фурӯшӣ назди бозори марказӣ. сохтмон пурра бардошта шуда, айни ҳол корҳои даруна ва фасад рафта истодааст мега. иҷозат ба ремонт дода шудагӣ аста. барқ, об дорад доимӣ. канализатсияи шаҳрӣ дорад. худотон бо дӯстон занг бизанед, маъқул боша бигирен. инами састаяни ина шаҳри Ҳисор 5 этажа дар 5 этаж 44 квадрат. 13-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомната шаҳри Ваҳдат назди беморхонаи марказӣ мега. дукомнатни квартира дар 4 этаж 58 метри квадратни. шаҳри Ваҳдат
назди беморхонаи марказӣ будааст. 255000 сомонӣ. Рақамҳои WhatsApp 90 ахири занг занед. Шаҳри Ваҳдат пеши Медучулиш мегӯянд, назди беморхонаи марказӣ. 58 квадрат без ремонт, дом 10 этажа, хона дар 4 этаж. Дом тайёрай, метавонед ремонта сар кунен. Падезошта мега ремонт рафтесай. Хулас дӯстон, касе ки мегира ина акақати чахчах кунен. Бачакҳое ки агентствоен, хонаҳотона аренда метен ёки моҳона кредит неметен. Умуман нафарое ки соҳибкор ҳастен, муроҷиат кунед дар Саудо ТВ. Мо реклама кунем, нафарое ки хонахар ҳастанд, онуда пешниҳод бикунем бачаҳои азиз. 14-ҳамин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дукомнатни квартира шаҳри Хуҷанд 290 000 сомонӣ. Нархиш дар 4 этаж 48 квадратный метр. Шаҳри Хуҷанд мега 33 микрорайонда қарор дорад. Ин ҳами састяни кардагиай арзон мешавад. 290 000 бо муомила дора. Рақамҳои WhatsApp 43 37 ахирижа занг занед. Срочно мега бояд фавран хона фурӯхта бишава. 290 кадем. Тамоми саволу ҷавобо мега тариқи телефон. Ба телефон занг мизанен, муомила мекунем. ай мақбул кишид, омада ай пеш мебинен, бо чахчах мекунем. Ягон сум арзонша мекунам бачаҳо. Худотон муомила када бигирен ша. Амиқа ёфтем, амиқа роӣ кадан чизе ки шумо хостен, мо ҳаракат кардем, пешниҳодтон кардем. Ами я лайка намонен, ганда хафа мешавам бачаҳо. Подписатсияра фуромӯш накунен. Номеро барои реклама кардан. Шумо мошин дорен, замин, хона, квартира чизе дорен, дар Саудо ТВ роӣ кунен. Рақамҳои WhatsApp 99 97 4 канал 5 канал дар рекламаш мекунем. И TikTok, Instagram хати рекламаш када ҳаракат мекунем ки ами савдо кунем, роӣ када мегирем. Лайкҳоро монен, подписатсия кунен. Майли хай дӯстон, зиндаву сарбаланд бошед.